امامعلی رحمان تغییرات به کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان را تصدیق کرد. در نورسولتان مجسمه نظربایف افتتاح شد. در ترکمنستان باز از پی ریش می‌شوند. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ба Кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки қаблан аз ҷониби ҳарду палатаи парлумони Тоҷикистон қабул шуда буданд, ба имзо расонид. Тибқи тағйироти қабулшуда барои паҳн кардани маълумоти бардурӯғ тавассути васоити ахбори омма аз 580 сомонӣ барои шахсони воқеӣ ва то 11600 сомонӣ барои шахсони ҳуқуқӣ ҷазо пешбинӣ шудааст. Қаблан Кумитаи дифои журналистон CPG аз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон даъват кард, ки ин тағйиротро ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ имзо накунад. Дар изҳороти рӯзи чоршанбе кардаи CPG қайд шудааст, ки дар тағйиротҳо маълум нашудааст, ки кӣ ва чӣ гуна бояд дараҷаи эътимоднокии иттилоотро дар бораи коронавирус муайян карда мешавад. Уже не вступив в силу закона, начались нападения на медийных организаций, на отдельных активистов. Это говорит о том, что все это спланировано, планомерно ведет к ограничению свободы слова накануне президентских выборов. мушоҳидон барон ақиданд, ки ин тағйирот баҳона барои паҳн кардани маълумоти бардурӯғ барои таъқиби фаъолон ва рӯзноманигорони мустақил табдил хоҳад ёфт ва минбаъд ин як баҳона барои сафед кардани амалҳои ғайриқонунии мақомоти Тоҷикистон хоҳад буд. Гулноза Саид, ҳамоҳангсози барномаи CPG дар Аврупо ва Осиёи Марказӣ, бар ин назар аст, ки тағйирот ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон ба мақомот имкон медиҳад, ки бо баҳонаи мубориза алайҳи пандемия сензураро дар васоити ахбори омма мустаҳкам кунад. Президент Эмомалӣ Раҳмон ин тағйиротро набояд пазируфт. Зарур аст, ки фишор ба расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ пешгирӣ карда шаванд. Илова намуд ӯ. тағйиротҳо пас аз интишори онҳо дар расонаҳои давлатӣ эътибор пайдо хоҳанд кард. шаҳри ноҳие ки мо дар вилоят дорем, ноҳие ҳастанд, ки аллакай дар беморхонаҳо в решении самых сложных задач военного строительства. Под его руководством определялись президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев дар маросими ифтитоҳи муҷассамаи аввалин президенти ҷумҳурӣ Нурсултон Назарбоев дар режими видеоконферонс иштирок намуд. Хабар медиҳад хадамоти матбуотии сарвари давлат. муҷассама дар Донишгоҳи миллии мудофиа насб карда шудааст. Ба гуфтаи Токаев, ин як амали амиқи рамзӣ ба ҳисоб меравад, зеро қувваҳои мусаллаҳи Қазоқистон бо фармони президенти аввал бунёд шудаанд. Токаев инчунин Назарбоевро асосгузори Қазоқистони муосир номид, ки роҳи стратегии рушди кишварро муайян кард ва мардумро гирд овард. дар таърихи ҳар як давлат шахсиятҳои беназире мавҷуданд, ки нишони фаромӯшнашаванда гузоштаанд. вазифаи насли наврас хизмати онҳоро қадр кардан ва эҳтиром намудан аст, гуфт ӯ. қобили зикр аст, ки ин аввалин муҷассамаи нест, ки дар кишвар ба шарафи Нурсултон Назарбоев гузошта мешавад. қаблан дар боғи президентии шаҳри Алмато ва дар Талдиқорған ба ифтихори ӯ муҷассамаҳо ва як нақши барҷаста бо ӯ дар пойтахт гузошта шуда буданд. ёдрас мекунем, ки собиқ президент Назарбоев 30 сол мансаби президентиро ишғол кард ва моҳи марти соли 2019 дар ҳоле ки назорати идораи кишварро бар ӯҳда дошт, аз мақомаш истеъфо дод. айни замон ӯ вазифаи раиси ҳизби ҳокими Нуротанро бар ӯҳда дорад ва роҳбари як ниҳоди бонуфузи дорои ваколатҳои васеъ шӯрои амнияти Қазоқистон мебошад. Парламентом законом Нурсултан Абишевич Назарбаев остается единственным и пожизненным в нашей стране Елбасы, отцом народа. унвони Элбаси, пешвои миллат, ки тавассути парлумон ба ӯ дода шудааст, ӯро аз ҳама гуна таъқибот эмин медорад. баъд аз истеъфои Назарбоев аз мансаби президенти Қазоқистон, пойтахти кишвар, фурудгоҳи байналмилалӣ ва якчанд кӯча дар минтақаҳои гуногуни кишвар ба ифтихори ӯ номгузорӣ шуд. илова бар ин сурати ӯ дар пулҳои 10,000 тенге тасвир шудааст.
дар вилояти лебапи туркманистон полис бо мардоне ки ришдор ҳастанд муборизаро дубора оғоз кард. дар ин бора радиои азатлик рӯзи 3 июл бо истинод ба манбаъҳои худ хабар дод. аз рӯзи душанбе 29 июн полис боздошти мардони ришдори то 60 соларо шурӯъ кард. онҳоро ба шӯъба бурда ришҳояшонро бо роҳи маҷбурӣ метарошанд. ба боздоштшудагон огоҳӣ дода мешавад ки агар боз як маротиба ба қонунвайронкунӣ даст бизананд ба 15 шабонарӯз ҳабс карда мешаванд. хабар медиҳад нашрия. манбаъҳо инчунин қайд мекунанд ки мардҳои дастгиршуда ба экстремизми динӣ ва пайравӣ аз мӯдҳои хориҷӣ айбдор карда мешаванд. кормандони полис мегӯянд ки эҳтимол боздоштшудагон аз Туркия бориш меоянд ки дар он ҷо дар муҳоҷирати меҳнатӣ кору фаъолият мекарданд. мансабдорони ҳукуматӣ бо дастгиршудагон муомилаи дағалона карда таҳқир мекунанд ва онҳоро ҷосусони турк меноманд. ёдрас мекунем ки чунин рейдҳо бо боздошти мардҳои ришдор дар зимистон ва тирамоҳи соли 2019 дар шаҳри Ашқобод ва вилояти Лебап гузаронида шуда буданд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо мурури замон бо ришдорон мубориза бурда дар масҷидҳои кишвар рейдҳо ташкил мекунанд ва диндоронро мунтазам барои гузаронидани суҳбати профилактикӣ ба шӯъба даъват мекунанд, то ки онҳо аз диндорӣ даст бикашанд. инчунин кормандони амният кӯшиш мекунанд ки баъзеи онҳоро ҷалб кунанд, то ки бо онҳо ҳамкорӣ намояд.